ман ҳайронам ки ӯро бо зарбаи даст афтонидум, аммо бо зарбаи по не. Бозии аҷиб. ана ӯ ҳоло ҳам сеюм рақам дар ҷаҳон аст. Барои ҳамин ӯ шанси хуб дорад то ин ки соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавад. ба худи ман низ шавқовар шуд ки ба кӣ бояд ғалабаро медоданд вақте ки ту 20 дақиқа мегурезӣ. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем бачаҳо қатӣ. Иншааллоҳ ина таға ина ирӯз 2025 01 11 рӯза ирӯз 11 рӯза ина бародарам документ надошт. Ҳама каса ина бародаро документ набуд. Чиқа гузаштем бачаҳо? Созая? Таға чиқа рафт омадӣ? Иншааллоҳ ҳама созая. Иншааллоҳ ина гаштесем. Дохо. Гап нест. Ҷастин, ту гуфтӣ ки аз ҳама ҷангвари дурахшонӣ, боз як муҳорибаи дурахшони дигар, баъди ин ғалаба худро чӣ гуна ҳис карда истодаӣ? Худро хуб ҳис карда истодам. Муҳорибаро бояд тамошо кунум. На он қадар чизҳо дар ёд дорум. Дар ёд дорум ки мураббиам баъди якум раунд гуфт ки бо пойҳо зарба назан ва бояд ки дуюм ва сеюм раундро гирӣ. Танҳо ҳамин чизро дар ёд дорум. бале ту ин корро карда тавонистӣ. Гӯй ки оё ту ҳайрон будӣ ки ӯ дар муддати кӯтоҳ баромад, аз дигар кунҷи сайёра омад ва то сонияи охир бо ту ҷангида тавонист. бале ман ҳайрон шудум вақте ки бо зарбаи по ба сари ӯ зарба задум. ӯ нагузошт ки ман хайлат кунум. ӯ ҷангвари хеле сахт аст. ман ҳайронам ки ӯро бо зарбаи даст афтонидум, аммо бо зарбаи по не. Бозии аҷиб. муҳорибаҳои туро ташкил кардан хеле хуб аст, чунки зидди касе ки ту наҷангӣ муҳорибаи шавқовар ташкил мекунӣ. гӯй ки ба худи ту чӣ шавқовар аст? оё ту бо Ден Хукер ҷангидан мехоҳӣ ё ин ки мақсад дорӣ барои унвон ҷангӣ? Ту худат чӣ кор кардан мехоҳӣ? ман намедонам. Мебинем. дар ин лаҳзаи карьера худи ту чӣ мехоҳӣ? албатта ки ман барои камарбанд ҷангидан мехоҳам. лекин аз рӯи стил ин тамоман дигар муҳориба аст. ҳозир ба ман пончинг додан каме истеъмол кардум, лекин бояд ки бисёртар ба давидан машғул шавам, агар ки бо Махачев ҷангидан хоҳам. ту гуфтӣ ки барои ҷанг бо Махачев ту бояд ки тобоварии худро хуб кунӣ. барои ин муҳориба ту боз чӣ кор бояд кунӣ ва ба фикри ту ин муҳориба чӣ гуна мегузарад? аниқ бояд ки мураббӣ оид ба ҷиу-ҷитсо ба кор дарорем ва аз ҳама асос албатта ки боварӣ аст. ӯ рақиби вазнин барои ҳама аст. ӯ хеле хуб ва хеле бақувват аст ва ман бояд ки идеалӣ ҷангум то ин ки ӯро манъ кунам. дана муҳорибаи асосӣ муҳорибаи тактикӣ шуд. чемпиони нав омад. фикрҳои худро оиди муҳорибаи асосӣ баён кун. медонӣ чизе ки ман интизор будам он нашуд. ман фикр кардам ки бисёртар текдаун мешавад, зарбазанӣ мешавад. ту дар рӯзи турнир оиди муҳорибаҳои нав гап заданро дӯст намедорӣ, лекин ба назар гирифтан ки Перера чӣ гуна чемпион буд, оё мо реванши зуди онҳоро дида метавонем? шояд. дар дуюм муҳорибаи асосӣ Гейҷи кори ҳамавақтаи худро кард. фикрҳои худро оиди ин муҳориба баён кун. беҳтарин муҳориба. онҳо соҳиби бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом шуданд. Гейҷи гуфт ки намедонад ки ӯро чӣ интизор аст, лекин қайд кард ки сахт барои унвон ҷангидан мехоҳад. пеш аз анҷоми карьераш ба фикри ту дар ҳозира марҳила ӯ шанс дорад ки барои унвон ҷангад. ӯ дар рейтинг дар ҷои чорум аст, дар ҷои сеюм. ана ӯ ҳоло ҳам сеюм рақам дар ҷаҳон аст. барои ҳамин ӯ шанси хуб дорад то ин ки соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавад. Магомед ба доваро аз раунд ба раунд баҳо додан душвор буд, лекин ҳамаи доваро дуюм, сеюм, чорум раундро ба ту доданд. пеш аз панҷум раунд чӣ қадар ту боварӣ доштӣ ки пирӯз шудӣ? ман медонистам, ман ҳамаи корро кардам то ин ки пирӯз шавам. ман ба пеш рафтам. мехостам ки ӯ низ ба пеш равад. мо медонем ки чӣ гуна ӯ 20 дақиқа гурехт. ман баъди муҳориба шунидам ки ӯ гуфт барои чӣ ба ман ғалабаро доданд. ба худи ман низ шавқовар шуд ки ба кӣ бояд ғалабаро медоданд вақте ки ту 20 дақиқа мегурезӣ. ман ӯро 5 дақиқа дар назди сетка идора кардам. боқимондаи 20 дақиқа ӯ гурехт. агар ки ӯ реванш хоҳад, пас набояд ба монанди ин дафъа гурезад, аввал ки ба пеш равад ва хуб ҷангад. пас ман барои реванш тайёрам. барои ин кор ягон проблема нест. ту ҳайрон шудӣ ки вақте ки ӯ худро аз текдаунҳо хуб ҳимоя мекард, махсусан дар назди сетка, ба ту тамоман иҷозат надод ки текдаун гузаронӣ. ман медонистам ки ӯ дар назди сетка хуб меистад.
чунки дар вазни мо дар назди сетка афтонидан хеле душвор аст. Мо фикр кардем ки ӯ ба пеш меравад ва муҳориба дар маркази октагон мегузарад, лекин ин кор нашуд ва ма сахт кӯшиш барои ӯро афтонидан накардум. гӯй ки муҳориба зидди Алекс дар байни мухлисоне ки қариб ҳамааш зидди ту буданд, ин ғалабаро боз ҳам ширинтар мекунад? албатта, чӣ гуна ки ма пештар гуфтум, вақте ки ҳама зидди ман мухлисӣ мекунанд, ма исбот кардан мехоҳам ки онҳо иштибоҳ карданд ва ҳеҷ чиз ба ман қувваи сахт медиҳад. ҳамин кор шуд.